ва кулли мусалмоно моҳи шариф муборак бод даимо меган ҳама бандаҳо мешаванд озод не ки дар рамазонам чӣ кору рамад дидестам пулдору баланд хестан камбағалу ғалтидестан нархи продуктара савдогар миллион кадестай бо баҳонашон чияй доллара макаҷон хестай э бародари муслим танҳо фикри хитанак камбағал сум надора барои маҳсулоти т кисае камбағалам пир боша парво надора ҳама чӣ там мехара дроз карда долларора яки тақдири пастиш яхелора несай дастиш босум дорода пешон ҳарчи мехарам барқастиш ягалатон мусалмон не ҳаматон такабирен барои садом зур шава гуфта қасам мехӯрен бо ягон камбағалам фиреб карда бор мекунен ман наметонам шумо ҳаматон чӣ хем мемирен дина бозор рафтум аз савдогар фикрш болояй чашмо шикофат мена фикри хаёлиш далояй айби давлат накунен хитсон ҳамара нарх монден агар биқапантона меген қонуна нахондем этаға иблисим қасам нахир масумагир айлави ҳами сумом хайр бика да ягон кампир неки ай рӯжа шумо маълума ки ҷинварае да ягон кас дили тинам месӯза як зарае ай вазмини ҳаёта кута ки майда кор мена қопчаҳои вазмина да пишти хидиш бор мена мактаба партофтаю ки гишнагидан намира ризқию камбағала бачаи сумдор мехӯра агар мо ҳамамон куда якдигар кӯмак кунем номи тоҷик мехеза дод намезанем раҳмумем неки мои хелестем дар хуни мо бахилияй дута тоҷик якдоши давҷа одам кишияй рамазон омад дур кун кинаро бародар ба сӯи баъди наро ба шумо танҳо дӯстӣ мехоҳам рамазон мубораке ҳамватанонам рамазон омад дур кун кинаро бародар ба сӯи баъди наро ба шумо танҳо дӯстӣ мехоҳам рамазон мубораке ҳамватанонам рамазон моҳи муқаддас мебошад ва ширкати соф савдо маҳз ба хотири моҳи шарифи рамазон 20% тахфиф эълон мекунад. дорои алҳадая ба намуди капсула ва равғане ки ҳатто Абиб Нурмагомедов ба шумо тавсия медиҳад пешниҳод менамоем ки барои нест кардани кирн баровардани ришу мӯи сар агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбеҳ шавед пас аз дорои бетса протеин ва гейнерҳои соф савдо истифода баред. доғҳои сафеди пӯст ба хубтар кардани биноӣ кӯмак мерасонад. доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия дар шаҳри Москва ва Санкт Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. аз номи канали Tojikon Group муроҷиат намуда тахфифи иловагӣ ба даст доред.